чорхонагаи пурра мебошад, ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонаашам низ треза дорад. ассалому алайкум. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар тарафи молодёжни ҷойгир мебошад, театри ҷавонон, аз ин тараф театри ҷавонон ва Султони Кабир. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем, аз ин тараф соҳилӣ ва хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. Даромадгоҳи хона, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, чорум ҳуҷра, ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳуҷраи иловагӣ ва ошхонаву балкон. Аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. Чорхонага мебошад бо масоҳати 106 метри квадратӣ дар ҳафтум ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 10 ошёна иборат мебошад. Бино лифт дорад, техпаспорт дорад, бо барқ ва об таъмин мебошад. Хона қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне баъзе чизоаш меистад, баъзе чизоша мебаранд. Дар минтақаи хуб ҷойгир мебошад. 4-5 та мактаб, маркази тиб, масҷид, боғчаи кӯдакона ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. Отоплениям гузарондагӣ. Хулас, хонаи хуб аст. Ва инчунин супермаркети ёвар, соҳил ва бияк дар наздикии хона қарор дорад. Нархи хона бошад 1 миллион сомонӣ. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. Аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. инҷо ҳуҷраи иловагӣ мебошад. дар инҷо балкон асту ошхона дӯстони азиз. фишори об баланд аст. хона албатта ки бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ин балкон асту ва аз трезаи хона маркази тибро дида мешавад. Мана ҳамин маркази тиб асту ва ин масҷид аст. Масҷид дар ҳамин назди бино ҷойгир мебошад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.